Шеринар, акцияра гӯш кун, просто бомбическая, братани ма, кайф кун. 400 рубл парто, братан, 2 дона билет бигир, нархи билет 200 рубли ғалти деса, акцияш кардем, 350 рубла дафш кун, 200 рубли, 400 рубл парто, Шеринар. Ма туда 2 билет метам, ҳаракат кун. бачаоча, рӯзи 20 числа финал соати 21:00 ҳози мара дидесай, бидро ҳамиҷада билета бигир ки шансай даст натед. ҳамин навора братва, то охира тамошо кунед, 100% рӯзи бозира мондагим ай шумо просто дастгиритона ишон битен. бародари азиз 7965 754 6900 ҳам акай тинкофалия ҳам ватсапи мо ҳамида ҳозир муроҷиат ки просто призора ядов худат бихон кайф кун. Тона киноми тоҷикона ва стили репакома месозум да кинҷи хона хона да калени пакалени ленин мора ба оя оварталеми ленин хона да тори советиги леми чизе буд да хона калонтарофтеми. Ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ҷон, апау хӯрактон, бо ҳами додарактон, бо ҳами шоҳҷоизатон, шерои нар бо ҳамроҳи шумо. ба ҳамин хотир чикор мекунем, ранги ҳар вақта якта лайк, якта комментариячаи ништияк. Пешакӣ мегӯм дӯстои азиз ки барои телеграми мо подписатсия кардан шумода мукофот пулияй 1 миллион рубл ва 20 донаи дига iPhone 15 Pro X-сери бародаро 20000 подписчикиш мекунем. Ссилкаш да комментария. Обязательно дромада подписаться кунед. Билет мегири, намегири, неки обязательно дро да Telegram подписаться ки айдрани подписчикои Telegram медроем 20000 шид бародари ма 1 миллион рубл ва 20 донаи дига телефон падарка мекунем. Ана ки мегзарем ба қисми бозӣ бародарои ҷон. Шербачо апа ухоро чхеле гуфтагим ки рӯзи 20 числа соати 21:00 ба дастгирии падешкаи шумо рӯи билетгирии шумо ҳисоб асад кардем ки ҳамин рӯз мо билетомона буд мекунем. Рӯйхато уже айпага дар Telegram меброя, метонен обязательно дромада тамошо кунен, ҳамаша бинен ва бародари ма бошен. бозира рӯзи 20 айрӯи миллион фоиза баҳри шумо мо пешкаш кунем. Ба ин хотир шумо бояд чикор кунед? Ҳозир мара дидесай номеро 7965 754 6900 акай тинкофалия гуфтестамтон бо шербачо холай збермо нест. ҳам ватсапай ҳам акай тинкофали чекта парто сума роика тамом брат ждат ки билетет мия ва ма бозира рӯзи 20 баҳри шумо пешкаш кунам. Кадом нафари билет дори надори Шеринар? ҳамин мардуми билетдор ҳамиҷа хитон як билети ду билети дига бигиран, алакай билети мо стоп мешавад. Дар бозии мо хеле якта дута сета мошин нестай. 10 дона мошина ки ҷавоби 100 та мошина метабигем Шеринар. Хитон ядов ҳисоб асад кунен, ядов бинен мефаҳмед. Шоҳҷоиза Range Rover Velar солаш 2021 фул комплектация, панорама, мультирул, климат контрол, старт стоп балово баттар, камера 360 градус. Паҳ ба худо ма бугум дига чӣ бугум чӣ нагум барои ба фикрам ки братан то болт гайкаи мошина ма шумода ишон додагиям. Ана ки бародаро сетай дига Camry 6 ки нархошона гуфтагиям Ford Camry 6 Ford 3 миллион рубл чақчақ мекунем. Сетай дига Mercedes-ои Е-классои навай бародаро ки ина видеошон ҳамаш рафтестай. Ford Mercedes, Ford бародари азизи ма боши ай 7 миллион боло чақчақ мекунем. ба ҷои Camry-о гуфтам 3 миллион, ба ҷои Mercedes-о 3 миллион, ба ҷои BMW-о сетай дига BMW M5 ки ай 4 миллион рубл боло ма ва ту суҳбатмона оғоз мекунем шерои нар. Ба ҳамин хотир бародарои азиз запа ва хоҳаро ту ба 350 рубл метони Шеринар як дона билет бигири, соҳиби 10 та мошин 300 та конвертҳои пулӣ бошад ки ровна 2 миллион рубл да раздилит кайгай бародарои ҷон. 310 дона общий призай нархи чипта 350 рублай акцияра гӯш ки худат кайф ки ҳозир худаш кадом нафарит братани ма 400 рубл мепартой братан ҳисоб ки 350 рублай 400 рубл парто 2 дона билет биги нархи билет барои тира бародари азиз 200 рубл меғалта 1000 рубл парто бародари азиз 7 та билет биги 5000 парто 40 дона билет биги 10000 парто Шеринар 100 дона билет биги. Ана ки биё иҷа камера чи биё ана айфонакора меген ё барои чи анда иҷа бародарои азиз кадом нафари ҳозир худаш дар 45000 рубли урусӣ билет мегира ба хотири дастгирии нами додарактон
мо як дона iPhone 15 Pro X-ри падарка мекунем, даставка любой ҷороӣ мекунем. Чиста айнои мо падарка барои одамои саҳми хчона мегзоранд, бигем братан, риски калон мекунанд. Да 45000 рубл билет биги. Як дона iPhone 15 Pro X-ри падарка бародар, бо ҳамаи билетот 100% 250 дона билетат бозӣ мекуна. Ҳами ҷамаъра дидеса братан, ҳози 7965 754 6900 ватсапай муроҷиат кид. шена 45000 парто адресота габза ҳамун рӯз худаш даставка равон мекунем. любой ҷо боша мегум, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Россия, любой шаҳрош ход да Антарктида боши братан, ма туда роид мекунам. И хеле ма слова на ветер не бугу братана, бачаҳо нашавад, частни самолёт заказ мекунам, мерава. Чӣ фаҳмидем? рӯзи 20 фаҳмидем бозӣ соати 21:00 ба вақти Москва, 23:00 ба вақти Тоҷикистон. Ай шумо чӣ бояд чикор кунен? Шерои нар ҳами дастгирӣ менависен. Шербачо шумо бояд чикор кунен барои бозӣ бишава? Барои бозӣ шидан ҳами мардами билетдор я билети дига бигирен. Тамом. Ҳамин видеои ман 5-6 просмотр мегира. Ҳамин 6000 одам ду билети биги, бовар ки братан билет ҳамада намераса. хиткади худат усаша атакаш ки ма бозира бигзарам бародар. ин бозии ма бозии честни, реальни, чотка ҷавоб саволш катия ки ма бародар ранги шану шараф ягон кас да намерасам, не ки 3-4 миллион да билет бифурӯшам, сума да киса бизанам, мошина язнаом да битам, ягала язнадор бишам, мошинома битам ки чим кна хақ фаҳмиди охи апора ҳурмат кна. астағфируллоҳ. барои ин хотири хеле нест братано. ин мошина вақти мезана, коми мезана, реально мезани шеринар. ҳамира ту задӣ миёй мегири шака. Тамом. хеле гапи чап не ки язнаи фалони хай мумкин туйсавад, кайфавад, бача братан зиндаги 360 градус не 360 градус, яъне ҳози чӣ хеле ҳастиам хеле мешава. Не, хеле не братан. Зиндаги реально алиш мешава. братан дар любой ҷо ҳурматдор мекуна, ҳурматат мекуна. ҳози замонаи шида ҳамат медонем ки мошиндорӣ, сумдорӣ братан, гапзани ҳурматдорӣ. ҳамин хотир шер ҳама вақт шер бояд боша. шер бар подписчикои ма, шермардо, шердухтаро, апо, хоҳаро, ба худо барои бозӣ мозине билетани бигирен, нагирен шерои нарку, не ки ҳамчун фарзанди падар ба худо қасам дӯстон медорам. бигем барои чӣ? Барое ки братанои ма ҳамин да пастӣ ва баландии ма касал мешам, чӣ мешам дар телеграм ба худо 1001 додарҷон нобути бозӣ саломатита нигоҳ ки ин шав ин проблемаша. ма ҳамин подписчиком дар телеграм реально мебарам, чак мекунам. ба худо дастгирӣ меган, ягон ёрдам боша, биё хонаи мо меҳмонӣ. ба худо як ҷо рафтем, меҳмонӣ рафтем, дар хона 12 нафара шермарди мардуми тоҷики худмонабӣ ки бо ҳамхели сағира камбағал дастройка кор мекунад. барои мора бародар мегӯяд тра ма гапзаниҳо чизота ҳурмату уважат мекунам, ма туда ташкилӣ мекунам, бихе тумада биё меҳмони ма биша. ба худо рафтем, ҳазор раҳмат. бовар ки миннатдорам, рафтем абзорро ядов тамошо кунем. рӯзи 20 билета не ки обязательно бигирен, мо бозира рӯзи 20 дар сухани гуфтагимон бестем. ҳамин билет шумо бучава, бозӣ мешава. ҳамаш ай шумо. абзорро рафтем тамошо кунем.